Мегум, чота лицо ҳами шиносай, бародаро. Ин ҳамун Фирӯзаи бара нест? Э, бара мегум, бренд. Оча Фаррухов қаб. Беташвиш бошем, бародаро, ира ба фикри майрӯи хушругиш бурдан, 15 сутка додан. Ин бадбахта ман дар Биголайф дидам, қати як голубой дига ё як коро мекунанд. Худо зада ҳидранг руд пучала шидай, мемри, бири дар ҷо пол бушӯй. Айтира занакҳои калонсол сегудак, чоргудак доранд, дар мактабо пол мешӯянд, дар бозоро мешинанд, семечка мефурӯшанд. Шуморо чӣ бало зада, беномусо? Ҳамин рӯз шутон сар мета, пага Бигалайф гадогӣ медорем. Вообще ҳамин мужикое ки ҳамёро пул мезанен, шумо беномусен ё не? Шумо ҳамёро беномус мекунед. Оли бисёриҳо дар Россиян ку бозӣ мекунен, иҷата нишон бите, уҷата нишон. Фардо ба Тоҷикистон мери, ина ира меқапам ба. Фаҳмидӣ? Чӣ хел ҷавоб метиҳед шумо, ман намедонам. Алло хортон куни, я бачаҳои калон, я занакҳои калон. Марен, беномусо. Ҳамаи мақолаҳо дурӯғ баромаданд. Дохуну айпӯст ҷидо карданд. Санги вазнина об бурд. Сари хамам шамшер бирид. Бори каҷам 100% ба манзилиш рафт расид. Дӯстҳо оинаи якдигар шиданд, не ки оинаи боковой фақат пишта нишон метан, рута не. Малахак 100 бор ҷаст, не ки ҳеҷ ка қапидаш натонист. И об қоқ шид, не ки ҳақиқати бечора аҳ болои об баромада натонист. Намонданаш. Кӯҳ ба кӯҳ расид, не ки одам ба одам не. Асри фитна, ин мақолаҳо иҷа ба кор намераванд. Акай Бобоҷон, ду се савол дорум. Лабай. Ҳақиқата ман медонам, оли мардум мешиносад ки дӯсто гӯш кун. Акай Бобоҷон, ҳама як сухан гуфт, агар оташ ки дар ҳамуҷа видео тамошо кардам, ки агар ҳамун бега Бобоҷон 1 миллион медод, ҳамин кор намешид. Ҳамин саволи маро ҷавоб диҳ. Ҳамин мақсад ки ҳамун бега мегӯяд. Вақте ки ҳамун бега вай чӣ коре кард, накард, ин шумо намедонам, худованд медонад худаш. Худ дар ҳамун чӣ хеш тавор мешӣ? Чӣ мешавад? Инам чӣ хел худат бародари, ҳамаям бародаре, тамом. Ҳамун дар болои худат дошта 1 миллион пул ҳамун бега? Ягон копейк надошт. Ба пас та якҷо бояд меоварди, ҳамун бега 1 миллион меоварди, медони ки ҳамун бега сбор мекарда ва меовард. Макун дар ҳаққи мо. Не, мисол ина мега ки ҳамун бега агар меовар медод, ту худат ҳеҷ намешӣ. Ягон авлодиш нест, хеш тавор. Ай куҷо меорӣ мети як бега, ҳамун бега да 1 миллион ки вай бурояд? Ман 3 рӯз вақте ки Колияра қапидан, мо фикр кардем. Бес ман ҷавоб да прав гардум, чтобы понятно шавад, дӯсти худо. Хуб, вақте ки мо Колияра қапидан, Колия гуфта ки ами занша гуфта ки ами бобоҷон аз занг бизан, одами боварим ҳамияй. Вақте ман аз занаш занг мезанам, соати 12 шаб буд ё 3 шаб буд, хато накунам, ки Колияра қапидан рӯзи ҷамъа буд. Рӯзи ҷумъа, шанби, якшанби то душанбе мо кофтемаш. Рӯзи душанби баъди чи буд ё рӯзи сешанби саҳариш суд шид. Колияра дар ягон ҷо дани мо надоданд. Ҳами яке як бора аз гиҷо аҳим дар сари суд бировардан, сари судш кардан. Мо вақте ки рафтем, ман уҷа ман намешинохтам, ҳозир меом ба 1 миллионата. Вақте ки ҳами кофтем, наёфтем, як занаш адрес дод, ки дар ҳамҷа судш будам. Ман занг задам, ба ҳамҷара биё. Ягон гап хабар, рост сари судш бировардан. Намедонам, ай пишти одам буд, барои чӣ, ҳатто мо намедонистем барои чӣ. Мана гуфтан, ки подставить кардем. Оказывается, ин Колия, ин ҳоҷи Комрон, ҳозир баъдеш нагим, 8 моҳ пеш, ҳамон вақти қабидагиша, 8 моҳ пеш я духтар шикоят кардай, ай шавҳараш рафта, шавҳар қабидай, ҷангал бурда, лат куб кардай. Хулоса ки дар роз буда, гирифта дар Тоҷикистон 6-8 моҳ. Вақте ки мегардам, ё ай сари ҷо, ай сари суд, аимҷа меқапанаш, аим хунаш ки фурӯхташ, чикор кард, мо намедонистем. Ай чизо мора фаҳм кард, яъне Колия як бародар, баъдш нагим, дурӯғ гуфт, ки ман ӯ рӯз подставить кардам. Оказывается, ин кор ӯ маҳалла буда. Вақте ки мо омадем дар сари суд, акай Рустам омад, акай Рустам дуюм борам, се чор бачаҳо омадан ҳамҷа, хай бачаҳои бош рафиқош. Як адвокати РС бурмад, гуфт, ки 1 миллион тиёр кунем, 1 миллион тиёр кунем, мо 1 миллион қатъӣ намеброяӣ, аммо мо ҳам 1 миллиона судьяра пешниҳод мекунем, шояд домашний арест шудям. Ман сум надоштем, ягон копейк. Исе задан, усе задан. Суханои вайда мегӯм, ки мега ки ҳамун бега 1 миллион мебуд. Дурӯғ ай гапо. Нигаҳ, вақте ки омадан сари су, гуфт, 1 миллион тиёр кунем. Хай ускаран, занша занг задан, хай занша, хулоса намегум чанд зан дора. Занша занг задан, зани 600 0, 500 0 агиҷои бечора қарз кард, партов дар картаи колияи худаш, дар картаи колияи худаш. Ӯ картаи колияра кодша чихел гирифтан, истаро гирифтан, ман ягон чи, алҳамдулилла, набуд. Гирифтан, 630 0, 660 0 тиёр кардан. Сини адвоката дурӯғ гуфтан, ки мо 1 миллион дорем. Дар сари суд вақте дур омадем, сари суд сар шид, адвокат гуфт, ки мо 1 миллион дорем, домашний арест. Гуфтан, итари гап хабар нестай. Ҳамуҷа гуфтан, ин мерава, ман шоҳид чанд кас дорам. Не, э чизош паси чиз просто мегӯяд, ки падараш ҳамин миллиона дар назар доранд, тамом. Вақте ман Не, фаҳмидем, охи ҳамин чизоро мега, ки агар ҳамун бега Бобоҷон мебур, ҳамин қара медод, ҳамин яъне яъне ки Бобоҷон давай хеш нест, бесозӣ. Гӯш ка, охи, ака, бахшиш, яъне ки Бобоҷон давай хеш. Ина ман Безорм ай ранги Трамп, ай ранги дар киҷо ҳастай, Худованд нигаҳбонаш бошад. Барои ман ваям бародарай Трамп. Любой кас тоҷик бародаре, ҳама дар муҳоҷиратем. Яъне ки ҳам бега бобоҷон давай хеш нест, тавор нест, ҳичи нест. Ҳами ало гуфтанд акҷо ҳамино мебара ин метира. Савол дар ҳамун отаи аввал. Ин якум савол. Дуюм, Рустам ҳамун Рустам Ашуров ҳам мегӯм. Ту дар киҷо будӣ ки ту блогери машҳурӣ, ҳама мешиносата. Чӣ дар ту нарафтӣ бародараш будӣ ки як миллион ту бутӣ кора буд кунӣ? Ё ки уно дигари кепкаш омадай кунда кисина мега ки падар мега ма ҳам вақт дар бари ту ҳастем. Хай ту та марбачаи дар бари вай ҳастӣ. Охи бе видео бара дар бараш бош, чӣ рафти видеош кардӣ бечорора? Вай ку дар ғам, вай ку дар дард, вай ку намедонад дар киҷои бачаш. Худованд ҳеҷ шидагиш набошад, вай бародари мо ай. Вай бародари моро дастгирӣ мекард. Бо бечора падараш мега ки я мисол мега ки пешакӣ мегуфти ягон лави дайро меремештем. Охи ту ғам дорӣ, ту бача неста, ту киҷоеро лави дайро мебарӣ? Ё ташкилхирӣ мебарӣ? Бо уш мега ки наму қадроз, наму ҷураш. Э мо ҳама вақт либои ҷо мерем, дар мошини мо чизомо тайёра. Яъне ки камерао тайёра, киҷо бирем як чиза съёмка кунем. И да ҳамо ай, пускай бифаҳмам. Баъд авлу Қори Фарух гуфтанем. Охи Қори Фарух меги ки ман чизоеро дорум ки ман ози ба мерорум, ози вақт нест, худам мушкилӣ дорум, итари дорум. Охи мушкилӣ дорӣ, чӣ мерои ай бораи каси дига гав мезанӣ? Худованд якумш ҳечи нашида бошад. Агар шида бошад, Худованд раҳматш кунад. Ну ман дар ҳечи ягон гапи чӣ гуфтанӣ нестам. Чӣ мерои ҳамура видео мекунӣ? Чӣ да мерои рекламаота мезанӣ? Мушкилита ба хотири ба чизи ям мурда як каси дига ту мегузаронӣ? Охи мушкилӣ кардӣ, аки чӣ хеле кардӣ, ҳамон мушкилита бигузарон. Ҳозир ман вақти вай неста, як видео мекунам, ду видео мекунам, панҷ видео мекунам, ай рӯи як каси дига муҳоҷирро истифода мебара, рекламаша мезана, рекламаша мезана. Охи ай худо наме ту кур, ай худо, ай расул, ай хонаи худо гав мезанӣ. Ту айби изора намедонӣ. Хай ҳамун мушкилӣ бошад. Чӣ дар 10 та видео мекунӣ? Дар 10 видео реклама, реклама, реклама. Ту ай худо наметарсӣ камтар? И ба ҳамун Қори Фарух ай. Ман чӣ гапи худа доштум, акай бобоҷон нагуфтум буд. Ки мақсад падари вай мега ки ҳамон бега ҳамон қапала бебур, ту бугу бародар, ман на акашум, на додаршум, на фарзанди падаршум ки хонаи хона дошта бошум, буфурӯшум бутум. Хона вай дошта, ҳамон бега мефурӯхти, пули хона шароӣ мекардӣ, медодемш, тамом. Ау зуборе ки мо муҳоҷиро ҷамъ кардагинем барои вай мисол, вая пагаву пагаву пагаи дигаш ба зубор кардем, баъд ҷамъ шуд пул, тамом. Чӣ да мехезӣ ба ҳозир меорӣ? Ба худо қасам, ман падари авая гӯш кардум ку, ман паш метанам, вужас кард ки чӣ хел ту бачаат нест, гум шуда, даракш нест, ай моҳи январ ту сини ваё мегӣ ки мара мегуфтӣ ман ягон лави дайро мебурдум, шуморо ягон ташкилӣ мекардум. И айрӯи киҷо ай падари, ай падари ҳами бош, ҳами падари ай. Ҳами айрӯи виҷдон ай, айрӯи мусулмонӣ ҳами. Ба худо қасам, хеле одам бояд дар ҷо бишина, сарша биқапа, сарша бардошта натонад. Ҳаме хе кунда ки сина задаста ки пешакӣ огоҳ мекардем, мо ягон лави дайро мерафтем, мешидем. Охе, ҳами мавори банда, ҳами мавори бача, ҳами мавори муҳоҷиро тамошо кунан, любой кас боша асабош намебардорад. Ё нотуғри, акай бобоҷон? Рафта файрош карда, қучоқ ба қучоқ кесай, ман ай кадом рӯз надидам, итарӣ кардам. Хай дидӣ, надидӣ, охи и чия видео кардӣ? Омадӣ хабар гирифтӣ, пишти экран хабараш бигирӣ, бипурс бир. Бас кунем бугӯ ҳами гапа. И гапа Қори Фарух буровад. Чӣ мушкилӣ дора Қори Фарух худаш медонад, я ҳама медонад. Одамое ки ҳастан медонанд. Буромадай колаи хелӣ кадай, ало шоидай, ина баъд мегӯм ало шоидай, ана шумо худо медонед, ало шоидай, ана ба хеле Худованд ало ҳами истифода бурд, ҳам мусулмон истифода бурдесиян. Ана ба мегӯм, ана ирӯз мегӯм, ана пага мегӯм. Иҷодай мардими муҳоҷири бечора ра ранги ма ворӣ худ медонӣ ма чӣ кор даром. Я стройка, я стройка кор. Ин моро истифода бурдесиян, истифода бурд. Одами ба ақл, ақл дора ки истифода бурдесиян, просмотр кардесиян, хайп кардесиян, рекламаҳошонро задесиян, қарздоре ки дар ғутидагиан ҳамун қарздоршона айрӯи муҳоҷиро кандесиян. Дурӯға ягон ча гӯш накунед. Ина миқа гапа. Одами ақл дора ба ақлш кор мекунад. Одаме ки фарзандаш гум шудай, одами фарзандаш мурдай, ҳеҷ вақт як каса намегӯяд ки ту лави дарё ташкилит баром. Ҳеҷ вақт ира намегӯяд. Ҳамин одами мусулмон дар як нохуни фарзандаш агар хор бизанад, бовар ки сарша меқапад, дигар намедонад чӣ кор кунад. Ҳайфине ки бачааш нест шудай. Итани як каси дигара бигӯяд ки я блогера ки барвақттар мети ман тура лави дарё ташкилӣ мебурдум. Ё ки як каси дигааш бародараш гум шуда, ҳаҷа реклама, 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 реклама. Я видео кардӣ, басай бугӯ, охи чӣ да мекунӣ ҳамура бугӯ. Як ҷо ҳастай бародари мо буд. Худо зинда боша, Худованд ҳама вақт пеш фарзанд, падару модараш биравад. Гузашта боша, даҳш дуо кунем, тамом. Бикишени темара. Ягон гап нотуғри акай бобоҷон? Ина бугӯ нотуғри ай. Ама хубе. Худо моро ҳидоят кунад. Не, охи мега ҳамон бега як миллион мебурд охи. Охи ту фарзанди пори фарзанди падар, фарзанди падар 5 наметиҳад. Ай куҷо бегуна я блогер я касе бара дум як миллион метиҳад. Ҳама да мушкилӣ меояд, Худованд ҳеҷ када мушкилӣ наояд. И хеле пул ки метиҳад да як секунд? Боварам ка акай бобоҷон. Ки метиҳад? Ҳамин ҳозир фарзанди падар таза зад, шоҳиди мо ки эфира наки, бу 100 000 русте мега, ака надор мӯзи. Тоқат ки дисеру ҷамъ кунем, қарз кунем, битунем. Ҳамин ҳамҷа савол кардам, ки ҳаминҷа чуа эфира ба Коляра агар сум ҷамъ кардед. Вақте ки гуфтан, шояд ба сум қатӣ бироя, мо лично худам қатӣ як бародарига, Абдуҷаббор, падар. Кадоме ки суми ҳамин Коляра, ҳамин Комрона хурдай, кадоме ҷамъ кардай ва кадоме ки хурдай, Парвардигор ай фарзандош бинад, айвая бадтарш кунад. Ҳамин суми муҳоҷира, муҳоҷиро ҷамъ кардагиан, кадоме ки як капекша хурдай, дар ҳаққи муҳоҷиро ҳамин зулм кадай, фиреб кадай, шайтонгарӣ кадай, ай фарзандаш, ай падар, ай модар, ай занаш, ай худаш бибинад. Мегӯянд, дуои ғариб мобайни парда нест, ҳамин ранги тири бенишон меравад. Баъд хулоса, ки падараш гуфт, ки мо гуфтем падараша, ки сум дорӣ? Гу, ягон чи, хона дар дорем, ҳеҷ чи надорем. Бас ҳамаро ҷамъ кардем, чо кардем, ба гу, ма хона доштам, ита доштам. Хулоса, ки падараша биём.